агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки кормандонаш дар ноҳияи вахши вилояти хатлон тасарруфи беш аз 2 миллион 341 ҳазор сомонӣ пули давлатро дар шабакаи муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ин ноҳия ошкор кард. нисбат ба сармуосиб ва ду муосиби ин муассиса бо иттиҳоми аз они худ кардани маблағҳо ва сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. маркази матбуоти агентӣ дар шарҳи ин парванда гуфт файзуллоев абибулло нусратуллоевич дар вазифаи сармуосиби шабакаи муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳияи вахш кор карда дар давраи фаъолияти корияш дар асоси маслиҳати пешакӣ бо кормандони зертобеи худ муосибони музди маоши шабакаи мазкур алишеров исмоилҷон ҷурахонович ва ҳалимов муҳаммадюсуф ибрагимҷонович бо истифодаи ваколати мансабдорӣ ба тасарруфи молу мулки ғайр ба ӯ бовар карда супорида шуда ва дар ихтиёраш буда ба миқдори махсусан калон даст заданд. чунончи номбурдагон дар давраи фаъолияти корияшон бо мақсади аз они худ намудани маблағҳо бо роҳи сохтакорӣ дархостҳо барои музди меҳнат ва ҳаҷми фонди музди меҳнатро дар санади қабули корҳои иҷрошуда барзиёд нишон дода бо ин роҳ ба давлат ба миқдори махсусан калон ба маблағи 2 миллион 341 ҳазор сомонӣ зарари моддӣ расонданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба файзуллоев абибулло алишеров исмоилҷон ва ҳалимов муҳаммадюсуф бо моддаҳои 245 қисми 2-3-4 бандҳои а б г ва 323 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми аз они худ кардани маблағҳо ва сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар пайи анҷоми тафтишот ва таздиқи фикри айбдоркунӣ ин парванда ба додгоҳ ирсол карда шудааст. ба сармуҳосиб ва зердастонаш акнун барои сохтакории хидматӣ бар асоси моддаи 323 ҷарима ва ё то 2 соли зиндон ва аммо барои аз они худкунӣ бар асоси моддаи 245 ҷарима ва ё аз 3 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. назари муттаҳамон ва ё вакилону наздикони онҳо ба иттиҳомоти эълоншуда дастрас нест. тоҷикистон дар гузоришҳои байналмилалӣ дар қатори кишварҳои аз ҳама фасодзада ном бурда мешавад. мақомоти тоҷикистон худашонам коррупсияро як таҳдиди ҷиддӣ ба рушди кишвар ва ҳатто як хатар ба амнияти миллӣ арзёбӣ мекунанд ва барои мубориза бо он анӯ соли 2007 як ниҳоди вижа агентии мубориза бо коррупсияро созмон доданд. вале мунтақидон мегӯянд муборизаи ҳукумати тоҷикистон бо коррупсия бо шикори моҳичаҳои хурди дарёи бузурги фасод маҳдуд шуда мақомот ба наҳангҳои бузурги ин дарё ки дар радаҳои болоии пуштибон доранд кор намегиранд. аксари мансабдорони бопора ва ё барои тасарруфи маблағҳои буҷа ба даст афтода ҳам маъмулан бо пардохти ягон ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд.